салому алайкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали барнома Соз ТВ. бо шумо ҳастам Ҳақназар Далер. бародарони гиромӣ, имрӯз тасмим гирифтам ки дар компютер дар барномаи офиси Word чӣ тавр яъне ки маоши якмоҳаи кормандонро мебароранд фаҳмонанд, яъне ки бо кадом формаҳо кор мекунанд, барои чӣ дар як моҳ ба мо аз мо чӣ қадар маошро мегардонанд, ба куҷо мегардонанд. Ҳамаи инҳоро метавонед аз видеои имрӯза тамошо карда фаҳмед. ҳозир масалан ман як корхонаро мегирам, масалан шумо метавонед фаҳмед. дар ин дарс мо маоши кормандони фарз кардем гимназияи рақами 4 шаҳри Душанберо ҳисоб мекунем. хоб, дар катакчаи якум яъне А1 мо менависем маоши кормандони хоб дар дохили нохунак гимназияи рақами 4 шаҳри Душанбе. хоб, акнун барои кормандони ҳамин гимназия мо аломати рақам мегузорем. баъд аз ин рақам гузорӣ мекунем. фарз кардем барои дарси имрӯза барои 10 корманд мо рақам гузорӣ мекунем. хоб, баъд дар ин ҷо менависем ному насаб. хоб, дар катакчаи дигар, дар сутуни дигар хоб менависем маош. ин маоше ки давлат барои кормандон муайян кардааст. хоб, баъд аз ин барои ҳар як корманд мо аз маошаш яъне ки барои андоз ҷудо мекунем. барои фарз кардем нафақа, барои фарз кардем ягон гурӯҳи маъюбон. ин мисол аст, ин маълумотҳои мушаххас нест. хоб, маош. баъд аз ин фарз кардем ягон 1.5% барои андоз. хоб, 0.8% фарз кардем барои нафақа. хоб, фарз кардем 1.1% барои маъюбон. яъне аз маоши асосии кормандон мо ҳамин миқдор фоизҳоро ҷудо мекунем. акнун баъд аз ин хоб маоши соф ҳисоб карда мешавад. маоши соф. ному насабҳоро пур мекунем. ман дар ин ҷо ному насабҳои тайёр дорам, як бор онҳоро мегузорам. хоб, дар ин ҷо мегузорам. ному насабҳои тайёр доштам, ман нусха кардам. баъд дар ин ҷо маошҳои ҳархела дохил мекунем. ин маошҳо барои мисол ҳастанд. фарз кардем барои Салимов не давлат фарз кардем 1500 сомон ҷудо кардааст. барои Каримова А бошад фарз кардем 850 сомон. барои Холбоев 880 сомон. инаш 1200 сомон фарз кардем. Салимова П 1450 сомон. рухсорой Р хоб 900 сомон, 1400 сомон. ҳамин хел барои ҳамаи онҳо мо маош муайян мекунем ва онҳоро пур мекунем. хоб 990 сомон, 1120 сомон. баъд аз ин акнун мо аз маоши ҳамин коргарон 1.5%-ашро ҳисоб мекунем, яъне барои андоз. дар дарси пешина мо гуфтем ки барои сохтани формула мо бояд пеш аз ҳама баробар гузорем. баробар гузошта аввал клавиатураро русӣ мекунем, ёки англисӣ. баробар гузошта
формулаи зериро менависем. Яъне формулаи ёфтани фоиз аз математика чӣ хеле ки шумо медонед, ин адад зарби фоиз тақсими 100 аст. Яъне мо 1500ро дар ин ҷо менависем, яъне бо мушак вайро интихоб мекунем. ана 3 маънояш чи аст? ҳамин 1500 зарби 1.5 ин фоизи андоз аст тақсими 100. интеро пахш мекунем. акнун барои як кас мо 1.5 фоиз ҳисоб кардем ва барои дигарон бо кашола кардани ҳамин маркер дигаронро ҳисоб мекунем. хоб акнун 0.8 фоизро ҳисоб мекунем. баробар гузошта маоши кормандро интихоб мекунем, бо мушак зарб менависем, 0.8 нависонда тақсими 100 мекунем. Enter. Яъне 0.8 фоиз аз маоши ҳамин корманд. ва инро боз кашола мекунем, дигарҳояш ҳисоб карда мешаванд. барои майбон баробар хоб маошро интихоб мекунем, зарби 1.1 тақсими 100 ва интерро пахш мекунем аз клавиатура. хоб инро ҳам кашола карда дигарҳояшро мебарорем. акнун маоши софро ҳисоб мекунем. маоши соф хоб яъне аз маоши асосӣ минус мекунем хоб фоизҳое ки мо ёфтем. яъне дар ин ҷо баробар нависонда маоши асосиро маоши аввалро интихоб мекунем, минус андоз минуси нафақа минуси хоб майбон ва тугмачаи интерро аз клавиатура пахш мекунем. хоб 1449 сомон. яъне Салимов не маоши аввалаш 1500 сомон буд. баъд аз ҷудо кардан ба андозу нафақаю майбон маоши вай 1449 сомон шуд. акнун аз ҳамин ҷо кашола карда дигарҳояшро ҳисоб мекунем. хоб ин аст маоши софи кормандони гимназияи рақами 4 шаҳри Душанбе. ҳамаи ин маълумотҳое ки мо дар ин ҷо овардем инҳо барои мисол буданд. хоб ҷадвалро каме ором медиҳем. хоб ана ин матнро маоши кормандони гимназияи рақами 4 шаҳри Душанберо байн меорем. хоб барои он ки мо байн биёрем ҳамин хел катакчаҳоро интихоб мекунем, баъд ана ин тугмачаро пахш мекунем, онҳо байн меоянд. хоб ана инҳоро боз байн меорем, интихоб карда ана инро пахш мекунем, байн меоянд. рақамҳои тартибиро низ бо ин байн меорем. хулоси гап ин аст маоши кормандони гимназияи рақами 4 шаҳри Душанбе. хоб чӣ хеле ки шумо дидед, коре ки мо кардем ягон мушкилӣ надошт, тамоман кори осон буд. хоб тамошобинон азиз, дар давоми ҳамин дарс мехоҳам ба шумо боз як функсияи дигари Excelро ки Yesli ном дорад ба шумо омӯзонам, барои ин ки ин функсия ҳангоми ҳалли масъалаҳои андозу маошу хоб масъалаҳои бонкӣ бениҳоят зиёд истифода карда мешавад ва мехоҳам ки дар ҳамин дарс барои ҳамин масъалаи гузошта шудаамон боз ҳамин функсияи Yesliро ба шумо нишон диҳам ва тарзи истифодаи онро ҳам ба шумо нишон диҳам. функсияи Yesli яке аз функсияҳои дигари Excel ба шумор меравад. функсияи мантиқӣ ба ҳисоб меравад, яъне он ба категорияи функсияҳои логически ворид мешавад. яъне функсияи Yesli чӣ хеле ки шумо мебинед, Yesli агар барои ҳалли масъалаҳое пешниҳод мешавад ки ё ки пешбинӣ шудааст ки хоб дар онҳо шартҳо гузошта мешавад. масалан хоб барои чӣ ҳисоб кардани стипендияи донишҷӯён аз рӯи баҳоҳои доштаашон. агар мисол стипендияи донишҷӯ масалан баҳои донишҷӯ агар 5 бошад вай бояд стипендияи бисёртар гирад, агар 4 бошад бояд камтар гирад, агар 3 бошад масалан стипендия нагирад. яъне ки ба ҳамин монанд масъалаҳо мо метавонем функсияи Yesliро истифода кунем. дар масъалаи мо чӣ кор мекунем? мо дар ҳамин ҷо як дар сутуни дигар хоб як шарти дигар мегузорем. масалан бо омади фарз кардем ягон ҷашни давлати масалан ҷумҳурии Тоҷикистон, мо барои ҳавасмандкунии ҳамин кормандон
ба онҳо чӣ кор мекунем? Ягон мукофоти пулӣ медиҳем. Яъне мукофоти пулӣ ин аз рӯи чӣ мешавад? Аз рӯи ҳамон хоб маоши кормандон мешавад. хоб агар маоши кормандон фарз кардем бисёртар бошад, ба онҳо хоб мукофоти пулӣ камтарро диҳем. Агар маоши кормандон кам бошад, ба онҳо бисёртар диҳем, то ин ки вазъияти онҳо хубтар шавад. Бинобар ин хоб функсияи есliро мо истифода мекунем. хоб функсияи есli ин худаш чӣ дорад? Тарзи навишт дорад дар Excel. хоб ва ҳар як навишт маъно дорад. хоб функсияи есli як қиматро бармегардонад. агар шарти гузошта шуда true ёки ҳақ арзёбӣ карда шавад ва дигар қиматро бармегардонад. агар шарти гузошта шуда false ёки ноҳақ арзёбӣ шавад. масалан мо хоб дар Excel дар катакчаи A1 ягон қиматро ворид кунем, масалан 8 аст, ягон 20 аст, ва дар катакчаи B1 ана ҳамин агар формуларо мо нависем, яъне ин тарзи истифода будани функсияи есli аст. тамошобинон азиз, хоб функсияи есliро барое ки мо истифода кунем, пеш аз он мо бояд баробар гузорем. баробар гузошта есli менависем ва қавсҳо ки шуда маҳкам карда мешаванд, дар дохили қавс аввал шарт меояд. яъне шарти масалан агар A1 калон 10 бошад, баъд аз шарт нуқта виргул меояд. баъд аз ин боз ягон амали дигарро мо метавонем нависем. мо дар инҷо амали хориҷкунӣ, яъне ки агар A1 калон 10 бошад, пас ҳамин ахбори аз 10 калонро хориҷ кунад. баъд аз ин амал боз нуқта виргул меояд. баъд аз ин шарти дигар, яъне ин шарт агар қонеъ нашавад, яъне ки false диҳад, ана қисмати якум ин ҳолати true будан аст ва қисмати дуюм ҳолати false будан аст. хоб ва агар ҳамон шарти гузошта шуда мо иҷро нашавад, пас ана ин амалиёт иҷро шавад, яъне ки ана ин амали хориҷкунӣ иҷро карда шавад, яъне ки 10 ё камтар аз он хориҷ карда шавад. хоб дар инҷо боз ман эндод мекунам, агар қимати катакчаи A1 аз 10 калон бошад, он гоҳ натиҷаи ана ҳамин хориҷ карда мешавад. ва агар он аз 10 хурд ё баробари 10 бошад, он гоҳ натиҷаи 10 ё камтар аз он, яъне ана ин хориҷ карда мешавад. акнун инро ба забони оддӣ мефаҳмонем дар Excel. баъд ба хоб ана ин маоши кормандон мо татбиқ мекунем. як листи дигар мекушем, листи 5. масалан дар ҳаминҷо фарз кардем қимати 8 ворид карда шудааст ва дар инҷо ҳамон формулаи овардаамонро дохил мекунем, ана ҳамин формуларо. хоб як бор шумо нигоҳ кунед, ба хотир гиред, ана ҳамин формуларо ман дар онҷо менависам. хоб дар инҷо баробар нависонда, баъд есli менависам, ана нигоҳ кунед, есli ва тугмачаи хоб, яъне есliро пурра мо менависем ва қавсро мекушем, баъд менависем, яъне шартро мегузорем. агар яъне A1 ҳамин қимати 8 дар катакчаи A1 аст, мо инро як бор пахш мекунем ва аломати хоб калонро мегузорем, ана аломати калон аз 10, баъд нуқта виргул меояд ва дар дохили нохунакҳо, ана нигоҳ кунед, дар дохили нохунакҳо мо ҳамон, яъне баъд аз иҷро шудани ҳамин шарт чӣ гапе ки мехоҳем ҳамон гапро менависем. яъне дар инҷо чӣ буд? дар инҷо хоб ана аз 10 калон, ана мера нусхабардорӣ мекунам ва дар инҷо оварда мегузорам, ана инҷо мегузорам, слайдро пахш мекунам, аз 10 калон. баъд аз ин боз нуқта виргул меояд, нигоҳ кунед, нуқта виргулро мегузорам. баъд аз ин боз ҳолате ки шарт иҷро намешавад, яъне ҳолати false будан, ана ин ахбор хориҷ карда шавад. бо инро нусхабардорӣ мекунам. хоб дар инҷо мегузорам, дар дохили нохунакҳо, ана ва дар байн мегузорам, ана савид. баъд қавсро маҳкам мекунам. агар ман ҳозир тугмачаи интерро аз клавиатура пахш кунам, натиҷа чӣ мешавад? 10 ё камтар аз он хориҷ мешавад, зеро ки ҳамин қимате ки дар катакчаи A1 ҳаст, яъне ки 8 ва чӣ аст? аз 10 камтар аст ё баробари 10 аст гуфта хориҷ мекунад. тугмачаи интерро пахш мекунем. барои натиҷа гирифтан фаромӯш накунед ки тугмачаи интерро пахш кардан лозим аст. ана ҷавоб чӣ шуд? 10 ё камтар аз он. дар болои ҳамин натиҷа бор пахш мекунем. дар ин боло формулаи дохили ҳамин катакча нишон дода мешавад. мо метавонем аз ин ҷо ҳам бинем, вале аз ин ҷо барои фарз кардем таҳрир кардан боз метавонед аз ин ҷо истифода кунед. ва хоб тугмачаи интерро боз пахш мекунем.
агар ман инҷо қимати 8 ро дигар кунам, фарз кардем ба ҷои 8 20 нависам, аллакай натиҷа дигар мешавад аз 10 калон. яъне ҳамин функсия EST санҷида баромад ки дар ҳамин катанча агар қимат аз 10 ду бор болои ҳамин да пахш мекунем, форма боз калонтар шуда пайдо мешавад. яъне ҳамин қимати катакча А1 калон 10 шуд, ана ин хориҷ карда шавад, вагарна ана инаш хориҷ карда шавад. ин мисоли оддӣ буд барои чӣ? Барои санҷидани ҳамин ҳолатҳои мо. акнун инро барои мисоли худамон меорем ва дар ин ҷо як катакчаи дигар, яъне сутуни дигар илова мекунем. нигоҳ кунед, дар ҳамин ҷо хоб болои ҳамин сутуни ҷида тарафи рости мушакро пахш мекунем ва вставитро пахш мекунем. яъне мо як сутуни нав сохтем. барои он ки маоши соҳ бояд ин дар охир ҳисоб карда шавад. ва дар ин ҷо менависем чӣ? дар ин ҷо менависем ки мукофот. ана мукофот ин бахшида ба ягон ҷашни давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст барои чӣ? ҳавасманд гардондани кормандони ҳамин гимназияи рақами 4. хоб дар ин ҷо мукофот дар асоси чӣ дода мешавад? мо акнун шарт мегузорем. хоб мукофот шарти мо чӣ аст? хоб мо шарт мегузорем ки акнун ман равзнаро камтар пеш меорам ки ба шумо намоён шавад. шарт мегузорам агар кормандоне ки маоши онҳо фарз кардем аз 1000 сомон ана зиёд аст, яъне зиёд аст, хоб ба онҳо чӣ? хоб 300 сомон мукофот дода шавад. ана хоб ва боз шарти дигар чӣ аст? кормандоне ки маоши онҳо хоб аз 1000 сомон аз 1000 сомон кам аст, ба онҳо фарз кардем 500 сомон дода шавад. 500 сомон дода шавад. яъне кормандоне ки аз 1000 ёки аз 1000 сомон зиёд маош мегиранд, ба онҳо 300 сомон дода шавад ва кормандоне ки аз 1000 сомон кам маош мегиранд, ба онҳо 500 сомони мукофот дода шавад. хоб инро шумо ба хотир гиред. мо ҳамин шартҳоро дар дохили функсия EST менависем, баъд шумо худатон мебинед ва дар ин ҷо баробар менависам. нигоҳ кунед, баъд ҳамон функсия EST-ро менависам, яъне если дар дохили қавс шарт меояд нуқта виргул, ҳолати аввал, ҳолати дуввум. баъд дар ин ҷо менависам если, нигоҳ кунед, если. хоб ва чикор мекунам? ҳамин маоши ҳамин кормандро пахш мекунем болушда. ана маоши кормандро пахш мекунам. баъд дар ин ҷо менависам агар маоши вай калон, ина аломати калонро аз клавиатура мегузорам. хоб калон баробари 1000 шуд. ана 1000. баъд нуқта виргул меояд. нигоҳ кунед, баъд чӣ менависам? 300 менависам. ана яъне ки агар маоши ҳамин корманд калон ё баробари 1000 шуд, пас ба вай 300 сомон яъне ки пешниҳод гардонад. ва боз нуқта виргул мегузорам. нуқта виргул вагарна, яъне ки аз ҳамин 1000 сомон маоши вай кам шуд, пас 500 сомон ҷудо карда шавад. ва қавсро маҳкам мекунам ва тугмачаи интерро аз клавиатура пахш мекунем. хоб ана ин катакчаро камтар кушод мекунам то ин ки ба шумо фаҳмо шавад. нигоҳ кунед ва натиҷаро чикор мекунам? хеле кашола мекунам. ана кашола мекунам. хоб ин функсия EST вобаста ба қиматҳои катакчаҳо санҷида баромад ки кадомаш бояд 300 сомон гирад, кадомаш 500 сомон мукофот гирад. дар ҳақиқат шахсоне ки маоши онҳо аз 1000 сомон зиёд буданд, 300 сомон ҷудо шуд. ана нигоҳ кунед. ва шахсоне ки маоши онҳо аз 1000 сомон кам буд, 500 сомони ҷудо карда шуд. нигоҳ кунед. хоб акнун мо чикор мекунем? акнун ба яъне ки формулаи маоши асосиро тоза мекунем, пурра тоза мекунем ва инро ҳам тоза мекунам барои шумо. ана нигоҳ кунед ва дар ин ҷо баробар менависам. баробар нависонда ана ҳамаи ҳаминҳоро чикор мекунем? дар ин ҷо ҳисоб мекунем. аввал маоши софро мебарорем. хоб яъне ки аз маоши аввал минус карда будем чиро? ана ин андозро боз минус мекунем, нафақаро боз минус мекунем, ана ин маъюбонро боз плюс мекунем чӣ? ана ин мукофоти давлатӣ додашударо ва тугмачаи интерро аз клавиатура пахш мекунем. ана ва инро боз чикор мекунем? барои дигарон
ҳисоб карда мебароем. хоб инҳоро байн меорам. ин дар байн аст. хоб ана инҳоро боз каме байнтар меорам. инро пахш мекунам, боз онҳоро хафз мекунам то ин ки фарқ кунанда бошад. хоб тамошобинон азиз, мо дар дарси имрӯза маоши кормандони гимназияи рақами 4 шаҳри Душанберо ҳисоб кардем ва ба онҳо мукофотҳо додем. мукофотҳо аз рӯи чӣ буд? Шартҳо, яъне ки аз рӯи шартҳои муайян ба онҳо мукофотҳои ҳархела пешниҳод кардем. ва дар охир чӣ кор кардем? яъне ки маоши софи онҳоро ҳисоб кардем. яъне ки аз маоши аввала минус кардем андоз нафақа маъюбонро, боз плюс кардем чиро? ана ин мукофоте ки ба онҳо пешниҳод гардид. хоб тамошобинон азиз, шумо метавонед ҳамин масъалаҳое ки мо ҳал кардем мустақилона дар компютери худатон гузаронед ва бовар дорем ки шумо ҳам натиҷа мегиред.